дуруд бинандагони азиз, шумо барнома Ахбори Озодиро тамошо доред. Шалои Гулхоҷа ҳастам, ҳамроҳатон. имрӯз 14 январ атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Рустами Эмомалӣ аз кори бинокорон ва комиссияи қабули сохтмонҳо дар пойтахт интиқод карда ба масъулин муҳлат додааст. ва сохтмони манзилҳои истиқоматӣ ва ошёнаҳои иловагӣ роҳ дода мешавад. дар ҳамин ҳол шаҳрдори Душанбе тасмим гирифта аз ду бинои истиқоматии аҳли адаб ва фарҳангиёни машҳури Тоҷикистон дар маркази пойтахтро тахриб кунад. ҳамин қадар пиру мафлука якбора хонаша вайрон охриду гӯе ки равегони дигар хона. ва муаллимони Эрони талаб доранд ки қонун дар бораи боло бурдани маошашон фавран иҷро шавад. عدالتی ندیدیم بعد زیاد شنیدیم عدالتی ندیدیم. سازمان Human Rights Watch ки вазъи ҳуқуқи башар дар кишварҳои ҷаҳонро дар гузориши солонааш хулоса кардааст, мегӯяд бо сабаби идомаи саркӯбҳои озодии баён ва мухолифони сиёсӣ соли гузашта вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон бадтар шудааст. муҳаққиқони ин созмон гуфтанд дар соли 2021 мақомот ҳамоно ҳуқуқшиносони мустақил, журналистон ва аъзои оилаҳои фаъолони сиёсиро ки дар хориҷа ба сар мебаранд ҳадаф қарор доданд. вале мақомдорони тоҷик аз ҷумлаи идораи омбудсмен арзёбиҳои ин созмонро беасос номида интиқодҳои ҳомиёни ҳуқуқро яктарафа ва боэҳсос хонданд. ҳамкорам Хиромон Бақозода бо ин гузориш ки рӯзи панҷшанбе муаррифӣ гардид шинос шудааст. дуруд бар шумо ва оё муҳимтарин хулосаҳои ин гузориш чӣ аст? соли 2021 ҳам дар Тоҷикистон аз назари созмони Human Rights Watch шаҳло дар масъалаи эҳтиром ба ҳуқуқи инсон мушкилоти зиёде мушоҳида шудааст ки ҳамон гуна ки 5 соли охир дида мешавад, мегӯяд ин созмон дар маҷмӯъ гузориши имсолаи Human Rights Watch ба низо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон, ишғоли Афғонистон аз ҷониби Толибон ва ба Тоҷикистон рӯ овардани ҳазорҳо паноҳҷӯён ва инчунин нақши боризи ҷомеаи мадании Тоҷикистон дар муқобила бо COVID-19 аз назари муроати ҳуқуқи инсон таваҷҷӯҳ кардааст. вале муҳимтарин хулосааш ин аст ки дар соли гузашта маҳдуд шудани озодиҳои сиёсӣ дар ин кишвар идома кард. аз ҷумла маздудкунии интернет сайтҳои хабаррасон ва мунаққиди ҳукумат, мушкилоти шиканҷа дар боздоштгоҳу азияти аъзои созмонҳои мухолифон мисли ҳизби манъшудаи наҳзати исломӣ ҳамоно давом доштааст, мегӯяд ин созмон. гузориш аз ҷумла аз парвандаи Дониёр Набиев 80 сола ёд мекунад ки бо иттиҳоми кӯмак ба созмони экстремистӣ ним сол дар зиндон пушти сар кард. сарнавишти Иззатамон ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони кории тоҷик яке дигар аз қазияҳо аст. Human Rights Watch аз интиқодҳои Иззатамон аз ҳукумати Тоҷикистон дар шабакаҳо ва дар Москав рабудаву иҷборан ба Тоҷикистон бурда шудани ӯ ёдовар мешавад. Иззатамон баъдан бо иттиҳоми қаллобӣ ба 9 соли зиндон маҳкум шуд, вале ҳукми ӯро бисёриҳо дорои ангезаҳои сиёсӣ меноманд. оё мавқеи мақомоти тоҷик ба ин гузориш маълум аст ё не? ҳамкорони мо дар Душанбе бо чанд сохтори ҳукуматӣ дар тамос шуданд ва ҳамаи онҳо ба дурустии хулосаҳои муҳаққиқони Human Rights Watch бовар надоранд. масалан, мақомот дар идораи омбудсмени Тоҷикистон гузоришро беасос ва эҳсосотӣ номида кумитаи дин арзёбиҳоро аз вазъи Тоҷикистон нисбӣ ва бардошт аз матбуот номидааст ки ба қавлаш на ҳамеша баёнгари ҳақиқат аст. вале худи созмони Human Rights Watch мегӯяд дар Тоҷикистон ҳолате пеш омадааст ки мизони норизоияти сокинон аз маҳдудшавии интернет, болоравии нархҳо ва ҳам фасод хеле зиёд аст ва мақомот ба назари ин созмон бояд ин мушкилотро саривақт ҳал кунанд то ки пеши роҳи буҳронҳои эҳтимолӣ дар оянда гирифта шавад. ташаккур Хиромон Бақозода дар бораи арзёбиҳои вазъи ҳуқуқи башар дар соли 2021 аз назари Human Rights Watch суҳбат мекард. зимнан бинандагони азиз, имрӯз дар сайти Радиои Озодӣ гузориши таҳлилии ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ нашр мешавад. онро хондаву лутфан назари худро дар зираш баён кунед. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.
شما برنامه اخباری آزادی رو تماشا دارید. شهرداری دوشنبه از نحوه بنیادی بیناهای استقامتی در پایتخت تاجیکستان شدیداً انتقاد کرده خواستار حل کمبودی‌ها شده است. و از جمله گفته است که شرکت‌های ساختمانی بیناهای استقامتی را بدون فراهم کردن شرایط زندگی و بیشتر از معیار مقرر شده آشیانه‌ها بنیاد می‌کنند. صاحب نظران میگویند که در نهایت شکایت‌های مردم به گوش شهرداری رسیده، ولی برای اصلاح وضع فرصت بیشتر ضرور است. برای صوفی گزارش می‌دهد. بیناهای با حشمتی با هم خیلی نزدیک، بیناهای بدون میدانچه‌های کودکانه، بدون راهروها برای معیوبان، بدون توقفگاه‌ها، بی رعایت نقشه طرح‌ریزی شده و قاعده‌های تصدیق شده معماری در شهر دوشنبه. تنقید کار بیناکاران از کمیسیون قبولی ساختمان‌ها اخیراً از طرف رستمی امامعلی شهرداری دوشنبه در حضور وکیلان و فعالان شهر دوشنبه صدا داد. وی دستور داد در طول 6 ماه آینده معیارهای قاعده‌های معماری تغییر داده شود. از جانب شرکت‌های ساختمانی طلبات معماری و شهرسازی رعایت نگردیده، بدون رعایت طلبات قرار با ساختمان منزل‌های استقامتی و آشیانه‌های علاوه‌ای راه داده می‌شود. شهرداری دوشنبه با معاون اول خود و سرریاست معماری پایتخت دستور داد که تا اول ماه مارس کمبودی‌های در این زمینه را برطرف سازند. ظاهراً شکایت ساکنان دوشنبه از وضع و شیوه بیناکاری در شهر زمینه این تنقیدها شده است. گذشته از این برخی از بیناها سالهاست رسما پذیرفته نشدند و نشانی هم ندارند. این اینجا دیتسکی پلاشادکا ما نداریم. فهمیده؟ ما پارکوفگا موافق یوراستیل نداریم. ما اونجا وای نداریم. چی میگن؟ отопление. подвал у нас таҳхонаи бинои истиқоматии мо дар ҳолати хеле бад қарор дорад. ҳарчанд дар хонаҳои мо лӯлаҳои партопартоӣ ҳаст, аммо кор намекунад. дар он ҷо гӯё ҷои партопартоӣ ҷудо кардаанд, аммо қуттиҳои партопартоӣ нест. таҳлилгарон мегӯянд дар ҳоле ки иҷозаи сохтмонҳоро худи шаҳрдорӣ медиҳад, интиқоди раиси шаҳри душанбе чӣ маънӣ ва паёме дорад. ба қавли ғафур шерматов, коршиноси бахши меъморӣ, паёми муҳим ва умедворкунандаи интиқоди раиси шаҳр аз ширкатҳои сохтмонӣ ин аст ки дар ниҳоят мушкилоти бешумори бунёди манзилҳо ба ҳузури шаҳрдор расидааст. Этот посыл говорит о том, что уже много лет паёми шаҳрдори душанбе аз ин интиқод он аст ки аллакай солҳои тӯлонӣ ҳамаи меъёрҳои шаҳрсозӣ дағалона вайрон мешавад. дар бисёр сохтмонҳо меъёрҳои зидди сӯхтор риоят намешавад. сохтмонҳо дар хати қирмиз риоят намешавад. манзилҳо аз роҳҳо дар масофаи хеле наздик бунёд мешаванд. дар чанд соли ахир дар пайи иҷрои барномаи бозсозӣ ё ба истилоҳ геймплани душанбе сохтмони биноҳои баландошиёна ва тахриби биноҳои қадимӣ дар пойтахти Тоҷикистон тавсия ёфтааст. дар пайи ин амр манзили қаблии бархе аз сокинон вайрон карда мешавад ки боиси афзоиши шикояти бошандагонаш ба мақомот мегардад. аммо масъулони шаҳрдорӣ ҳамвора ин амрро ба иҷрои барномаи бозсозии душанбе рабт медиҳанд. انتقاد شهرداری پایتخت از کمبودی‌ها در ساختمان‌ها در حالی است که دو بنا استقامتی را در خیابان اسماعیل سامانی شهر دوشنبه که منزل زیست اهل هنری تاجیکستان میباشد می‌خواهند ویران کنند. ساکنان از چنین قرار را غیر منتظره و نادرست عنوان می‌کنند و میگویند آنها را در کوچه می‌گذارند. نگار فضل‌الدین و اسکندر فیروز موضوع را پیگیری کردند. مقامات دوشنبه تصمیم گرفتند که دو بنا استقامتی ادیبان مشهور و فرهنگیان سرشناس را تخریب کنند. در این بناها شاعران خلقی به مثل مؤلف سرود ملی تاجیکستان گلنظر کلدی، بازار صابر، ادیبان ارون کوهزاد، هنرمند مریم عیسوی و زندگی میکردند و میکنند. حکومت ناحیه اسماعیل سامانی به آنها درباره تخریب منزلشان آگاهنامه فرستاده است که بناها بر اساس نقشه گنرالی شهر تخریب می شوند. اورون کوهزاد نویسنده خلقی تاجیکستان به رادیوی آزادی گفت که امکان جسمانی و مالی برای کوچیدن به منزل دیگر را ندارد. جوانترین آدم ممکن در اینجا حاضر 70 بالغ باشد. شما یک تصور کردن می توانید که همین قدر پیر و مفلوک یک بار خانش ویران کرد و گویی که رویگان دیگه خانه داد. هنرمند مردمی تاجیکستان مریم عیسویeva بر این نظر است که ساکنان بدون گفتگو با شرکت ساختمانچی و یا مقامات باید به کوچ بستن راضی نشوند. میخواهیم که آدمای با نفوذ بیاین ما بفهمونند
моям гап занем, чӣ ва розӣ шавем, чӣ ва маслиҳат кунем. парвиз муллоҷонов таҳлилгари тоҷик ҳам дар ин бино зиндагӣ мекунад. вай мегӯяд ки тоҷирони хонасоз ва масъулони шаҳрдорӣ арзишҳои фарҳангӣ ва таърихии Тоҷикистонро сарфи назар мекунанд. ман ба фикр ин як намуди бизнес, яъне шояд ягон бизнесмен обад ҳамон плани худро ба кадом роҳе пеш гузаронд ва акнун албатта барои бизнесмен ин гуна арзишҳои фарҳангию таърихию ва ғайру як чизи бегона аст. ин биноҳои истиқоматӣ барои адибони тоҷик бо ташаббуси Мирзо Турсунзода қаҳрамони Тоҷикистон сохта шудаанд. феълан бештари аз сокинони ин ду бино зери 80 солаанд. маълум нест ки дар ин ҷо чӣ гуна бино ва ё иншооти дигар сохта мешавад. мақомоти Киев гуфтанд чанд вебсайти ҳукуматӣ мавриди ҳамлаи ҳадафмандона қарор гирифтанд. аввал шуда дар бораи рахнашавии вебсайташ вазорати маорифи Украина дар фейсбук хабар дод. Киев чанде баъд гуфт ки ҳамлаи рахнагарон мазмуни вебсайтҳои ҳукуматиро тағйир надодааст ва ҳеҷ иттилои хусусӣ берун нарафтааст. вазорат гуфт шаби 13 январи соли 2022 дар пайи ҳамла ба вебсайти вазорати маорифу илми Украина он муваққатан аз кор монд. ҳамлаи рахнагаронро Жозеп Борел, дипломати калонии Иттиҳоди Аврупо маҳкум кард ва аз Кумитаи амнияти ин ниҳоди аврупоӣ хост ки ба Киев дар расидагӣ ба ҳалли ин мушкил кӯмак кунад. барномаро идома медиҳам. эътирозҳои муаллимон дар Эрон дар моҳи гузашта саросари ин кишварро такон доданд ва вакилони мардумии ин кишвар мувофиқат карданд ки маоши онҳоро боло баранд. аммо ба назар мерасад ки муаллимон ҳанӯз ҳам қонеъ нестанд ва талаб доранд ки тақозоҳои онҳо бидуни таъхир иҷро шаванд. искандари хоҷамирзода бо тафсилоти бештар. омӯзгорони эронӣ дар беш аз 50 шаҳри ин кишвар ҷамъомади эътирозӣ доир намуда, боло бурдани маош ва беҳбуди шароити корашонро талаб карданд. тибқи гузоришҳои расида, гирдиҳамоиҳои омӯзгорон дар Теҳрон, Исфаҳон, Шероз, Машҳад, Рашт, Хум ва дигар шаҳрҳои ҷумҳурии исломӣ ҷой доштааст. омӯзгорон аз он нороҳат буданд ки мақомот ба раванди таълим дахолат мекунанд. ҳамзамон эътирозгарон талаб карданд ки омӯзгорони боздоштшуда раҳо гарданд. тақозои дигари муаллимони гирдомада татбиқи сареътари барномаи раддабандии маоши муаллимон бар асоси таҷриба ва дастовардҳояшон будааст. онҳо мехоҳанд ба зудтарин фурсат мизони нафақа ба маоши муаллимони фаъол пайванд шавад. ҳафтаҳои ахир омӯзгорон дар чандин шаҳру минтақаи Эрон гирдиҳамоиҳои эътирозӣ доир намуданд. дар баъзе шаҳрҳо онҳоро боздошт ва ҳабс кардаанд. тақозоҳои омӯзгорон ба давраи рост омадааст ки иёлоти муттаҳидаи амрико ҷумҳурии исломиро мавриди таҳрим қарор дода, мизони таваррум дар ин кишвар хеле баланд аст. моҳи гузашта дар пайи эътирозҳои давомдор ки ба низоми маорифи ҷумҳурии исломӣ таъсир намуда буд, парламенти Эрон қонуне қабул кард ки маоши муаллимон боло бурда шавад. ҳукумати Эрон ваъда медиҳад ки талаботи ин қонун ба зудӣ иҷро мешавад. ва ба итлои хабаргузориҳои русӣ субҳи 14 январ низомиёни Тоҷикистон ки дар ҳайати нирӯҳои созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар Қазоқистон қарор доштанд, ба кишварҳои худ баргаштанд. тафсилотро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. бинандагони азиз, ин хабари охири барномаи имрӯз буд. хабаргузоришҳои дигар чун ҳамеша дар сомонаи радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org гузошта мешавад. гузоришҳои видеоӣ дар Озодӣ видео аст. бароятон айзон дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.